Салом тамошобино, салом сазен назен. Тамошобинони азиз, бозори Корвон омадагем. Ина нигоҳ кунед ҳамқа курткои хушрӯ омадаи аҷоиб. Размеро аз 3 сола то синфи 6 будай. Ҳозир ма шумода гап мезанам, кадомуш чанд сумай чӣ хелай. Марама доставка доран. Агар омада натонед, бинависед чон доставкатон мекунанд. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 9 қатора иҷа нигоҳ кунед. Чӣ курткачои хушрӯ омадай. Курткаҳо чандӣ будай нархо? 80 сум. 80 сум, 70 сум, 80 сум, 70 сум, 100 сум, 80 сум. Вай 100 сума? О, и 100 сум, и 80 сум, и 70 сум афазон. Ина ё 80 сум. Майдачо 80 сум. Ҳаминора намеша ягон хе акция ягон чӣ кунен барои подписчикои мо ки арзонтар шава, то ки имкон пайдо кунанд ҳама харидорӣ кунанд. Нархотон арзонай. Боз ҳам агар имконият боша, имконият агар боша, боз ҳам ягон сум. Шумо афазон барои подписчикои шумо. ҳамаи намуде ки дар миҷа ҳастад, ҳамаи намудеш 70 сум. Беҳтарин раҳмат. Тамошобино, беҳтарин иқдом аз ҷониби савдогар. 60 сум. Ина диден касоне ки аз 5 дона боло мегирад 60 сомонӣ метиҳанд. Ана дона ки гирифтани як дона барои духтаракотон, барои писаракотон гирифтани бошед 70 сомонӣ кадомеша мегирен. Иқа курткачои хушрӯ ина бинен моделош ҳар хелая. Ина кадомеша мегирен 70 сомон бовар кунен. Нархаш беҳтарин нархай. Бо биёен ай пеш тамошо кунен сифача хича бинен. Ай 3 сола афаҷон то синфи 6 дорем. Ай 3 сола то синфи 6 ҳастай. Мана ҳам духтарона, ҳам писарона. Ина қисми поёна бинен. Иёшам чӣ хушрӯчай. Духтарона, писарона, қағавса хушрӯака ира бинене бо дуруш мех дора духтарако. 70 сум. Ина диден 100 сомона курткаям барои шумо 70 сомон. Ина барои бачаако. Ина духтаракчиша бинен. Хушрӯай ишам иш 70 сомон. Мана ишам фасонча буда ира бинен. Ира бинен дуруш мех дора духтаро. ҳамаи ҳами мех, ҳамаи ҳами 70 сомон. Ина 70 сомон. Баъд ина ё хушрӯа без рукавко ва иқаи материалаш хушрӯаи тамошобино се расветка дора 70 сомонӣ. И размераш чӣ боша? Размераш то синфи 6 афаҷон. То синфи 6. Ана ино ай 5 сола то синфи 6 будай. Бовар кунен материалаш таку гап нест, на тар меша, на хунакира мегзарона. Инам 70 сум. Иқа фасона ира бинен охи. 120 сомонаям 70 сомон шид. Грандиозная акция дар бозори Корвон. Успет кунен тамошобино, бовар кунен и хели нарх намеёбен. И намуду и сифати курткара ки ин нарх боша охи 70 сомон. Як бор дигар такрор мекунем. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 9 қатор. ҷои акаи Аҳмад биген нишонтон метиҳанд. Марамат ира бинен. Она сафеда кам 70 сумай. Ура бинен чӣ хушрӯай. 80 билан афаҷон барои подписчикои шумо 70 беҳтарин. Ина тамошобино ҳатман биёед. Кадоми офту мегирад. И шанс аз даст натиҳед. Диден касе ки бо аз 5 та боло мегира ҳами чизо 60 сомон. Мисол барои ҳамсоятон мегирен, качитон биёям, мисол ё ки пултон метиҳам бисёриё меган кумадам биёр. Як бора миёен 5 та мегирен 60 сомонӣ меғалтатонанд. Духтаро марҳамат биёен. Аз аксия қафо намонен тамошобино нигоҳ кунед. Ин аминора ҳамаша 70 сомонӣ кардан. Я намуд хушрӯаи материалаш ира бинен 70 сомонӣ. Иша 18 фасона, иша 18 фасон 70 сомонӣ. Размерош аз 5 сола то синфи 6 то синфи 6 ҳастай. Ина кадомиша ки мегирен 70 сомонӣ. Духтаро ино пеш 90 сум будана. Ҳозир боша 190 буд. Ҳозир бошад 70 сомон шудагай. Бо касе ки 5 та зиёд мегира ира 60 сомонӣ метиҳанд. бозори Корвон айҷа тарафи Тилобозор 12 дарвоза 9 қатор ҷои акаи Аҳмад. ҳозир аксияи калон рафтиста инами курткора ҳамаша 70 сомонӣ эълон кардагиянд.